гуфта мешавад, ки аз ҷониби Туркия қабул карда шудааст. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, бояд ҳамеша номбардори ватани миллат бошем. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азиз, як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. хоб аввалан як чиза ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам, аз фурсат истифода бубаред. агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан регистратсияҳошон дар Россия оригинал ҳаст ё ин ки не, ё нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан аз Россия запрет доранд ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверка мекуна ва ҷавобша барои шумо мегӯяд. хоб расман эълон намудани бардоштани мақсад бераводид ба Туркияра мо камтарак дар бораш шарҳ медиҳем. Туркия расман Тоҷикистонро аз ҷорӣ кардани виза огоҳ кард. аз кай ва барои чӣ сабаб? шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо шиносномаи оддии хориҷӣ имкони боздид аз қаламрави Туркия ба муҳлати то 90 рӯз бераводидро доштанд, он бекор карда мешавад. гуфта мешавад, ки аз ҷониби Туркия аз тариқи роҳҳои дипломатӣ расман мақомоти Тоҷикистонро огоҳ кард, ки барои шаҳрвандонаш низоми раводид ҷорӣ мешавад. гуфта мешавад, ки Туркия барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 апрели соли равон роҳандозӣ мекунад. яъне ки аз 20 апрели соли равон шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳолате ки дигар ба Туркия сафар мекунанд, бояд ки аввалан виза дастрас кунанд ва баъдан сафар кунанд. чӣ хеле ки худтон медонед, пештар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонистанд ки то 90 рӯза бе виза дар Туркия гаштугузор кунанд. гуфта мешавад, ки ин иқдом дар асоси қонун дар бораи шаҳрвандони хориҷӣ қабул карда шудааст. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, ин чиз аниқ набуда, ки расман эълон шид ё ин ки не, ё аз кай шурӯъ мешавад ва имрӯз ҳамин информатсия боз пирратар шид ва мо хостем, ки барои бародароне ки моро тамошо мекунанд ба маълумотшон бирасонем. хоб акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед ва аз саволҳотон ҷавоб гиред. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, двойное гражданство метавонад Тоҷикистон рафта? бале, нафарҳое ки душаҳрвандӣ доранд, вақте ки аз Федератсияи Русия шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ мешавед, дар ин ҳолат бояд ҳатман загранпаспорти российскӣ дошта бошед. агар загранпаспорти российскӣ надошта бошед, мутаассифона наметавонед омада. як каси дигар нависондае, ки чӣ ба мардум ин қадар аз хизмат метарсанд, омо бояд ватани худмона ҳифз кунем. бале, бародарони азизу гиромӣ қадр, дуруст қайд кардан ва мо доим дар видеоҳои худмон мегӯем, ки мо ҷавонон бояд ки барои хизмати ватан омода бошем, барои ҳифз ва ҳимояи ватан омода бошем, бояд ҳамеша номбардори ватани миллат бошем. чӣ хеле ки бародармон қайд кардай ва мо тарафдори сухани ҳамин бародар мебошем. як каси дигар нависондаи: салом ака, 27 бидрои тамом хизмат ё ки 27 тамом кунӣ баъд. вақте ки шумо 27 сола мешен, аллакай 26 тамом мекунед, 27 солагида медроен пирра, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешен. аҳмадшо нависондай: салом ака, муаллими мактаби миёнаро хизмат мебаранд? донишгоҳи олӣ хондагие? дар ҳолате ки дар донишгоҳҳо хондагӣ ҳастанд ва дар ноҳияҳо кору фаъолият мекунанд, мисол агар дар ҳамон ноҳияе ки кор мекунанд норасоии кадр ба назар бираса, дар ин ҳолат даъватшон намекунанд. дар ҳолате ки пурра таъмин боша муаллим омӯзгорон, вақте ки донишгоҳ хондагӣ буд кардагии ҳар нафаре бояд 1 сол хизмат кунанд. як каси дигар нависондае, ки ассалому алайкум акаи Сорбон, лутфан мегуфтем нархи давлатии билети ҳарбӣ чанд сомонӣ дар соли 2024? 54 000 сомона дар бар мегирад хизмати алтернативӣ кардан. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ман таваллуди 1996 моҳи ноябр мара хизмат мебаранд. агар ки моҳи ноябр да ту 27 сола бишай, дар ин призофи баҳорӣ бале тира метавонанд ки ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. як каси дигар нависонда: салом ака, аз залатая корона қарздор бошем, рафта мешавад Тоҷикистон? дар ҳолате ки пул миқдори кам боша, агар
бале мешава сафар карда, лекин миқдори бисёр боша. Агар ҳамун пули қарз гирифтаи шумо то ҳатто ҳамин сабаб шуда метавонад ки шуморо аз рейс бигардонанд. Мансур нависондай: Сорбон Сафаров, соҳиби барнома, аз шумо хоҳиш дорем ки дар вақти наворҳоятон бо забони миллии тоҷикӣ бе иловаи калимаҳои бегона суҳбат кунед, ислоҳ кунед, забони миллида калимаҳои бегона дохил накунед. Ман фикр мекунам ки дар тамоми мардуми тоҷик ин чиз одат шудагиаи аллакай. Ҳар чизеро ки суханронӣ мекунанд, ҳар чизеро ки гап мезананд, ягон калимаҳое ҳастае ки мо истифода мебарем. Лекин барои бо забони китобӣ гап задан бугӯй, агар ки ҳозир ман аз рӯи кодексҳо, аз рӯи ҳамин навиштаҷотҳо бихонам, баъзе нафарҳое ҳастанд ки ҳамура таҳлилша, маъноша намефаҳманд. Мо ба ҳамин хотир барномаҳоро суханрониша озод мондаем, ба лаҳҷаи кӯчагӣ бисёртар гап мезанем ки барои мардум осонфаҳм бошад. Як кас нависонда: Ассалому алайкум акаи Сорбон. Як савол. Ман шумода подписатсия кардагем, не ки хит ба хит отписатсия мешавад. Ҳайронам ака, ин ютуб чӣ байи хел шудагие? ютуб бениҳоят правилаҳои камтарак строги бировардагие бигем. Ҳозир хато намекунем чи дар WhatsApp, чи дар ютуб. хитон медонем ки чандин каналҳо тӯли моҳҳо ва тӯли ҳафтаҳо маҳкам буданд. Аз ҷумла канали моро бигем 2 бор маҳкам шудагӣ буд, қариб 1.5 моҳ маҳкам буда канали мо. ва ба ҳамин хотир ҳар чизе ки правила дора ура риоя кунем, агар хуб мешавад. Аз рӯи комментариярам то ҳатто мешавад ки нарушад мешавад правилаҳои ютуб. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, ба ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforce.com